бошад. Салом алайкум Бежан ҷон, субҳи зебои худат бахайр, шукр ки саҳатманд мебинамат ва салом ва меҳр хидмати тамоми бинандагони азизи мо. Орзу мекунам саҳатманд ва сарҳол бошанд ва либос офият ба тан дошта бошанд. Ташаккури зиёд. Биёед суҳбатамонро бо як таронаи ҷаззоби шумо ҳусни оғоз мебахшем. Субҳу дам рафтам бичинам фориғ аз гулзор гул, дидам аз акси ҷамолаш ҳар тараф бисёр гул, дидам аз акси ҷамолаш ҳар тараф бисёр гул. Булбулонро дар ҳаво, булбулонро хушнаво, дидам ба хубӣ дар чаман. Булбулонро хушнаво, дидам ба хубӣ дар чаман. Бол гул, пар гул, бадан гул, панҷа гул, мунқор гул. Бол гул, пар гул, бадан гул, панҷа гул, мунқор гул. Субҳу дам рафтам бичинам фориғ аз гулзор гул. Ташаккури зиёд, овозатон хаста набошад. Хуб, мегуфтед ки чӣ гуна ба кишвари мо ташриф овардед ва ҳамчунин шаҳри Душанбеи азизро чӣ гуна дарёфт намудед? Воқеият вақте омадем Тоҷикистон, шаҳри Душанбе як шаҳри хеле зебо ва мардуми бисёр бофарҳангу дӯстдоштанӣ дарёфтем. Воқеият ма инҷа аз вақте ки омадем хеле хуш ҳастам. Ма аз вақте ки омадем ҳеҷ вақт ҳамо мавқеъра ба як мавқеъ эҷод нашуда, як воқеъ пеш наомада ки ман ҳис кунам ки ман аз мулку мардуми худ дур ҳастам. Ба ҳар яке мову шумо маълум аст, шумо дар арафаи ҷашни бузурги 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар кохи Борбад таҷлил гардид, дар он ҷо иштирокчӣ будед ва ҳамчунин ҳунарнамоӣ намудед дар назди меҳмонони олиқадр ва ҳамчунин пешвои муаззами миллати тоҷикон, ва таассуроти шумо аз он чӣ хел аст? Воқеият аз мадюни муҳаббатҳои мардуми Тоҷикистон ҳастам. Ма аз ибтидо вақте ки омадам фикр мекардам, хуб як мулке аст ки шояд мардум маро нашиносанд. Вақте омадам хушбахтона ҳама мешинохтанд, хеле меҳр варзидан, муҳаббат карданд. Боз ба паси муҳаббатҳо ва меҳмоннавозиҳои онҳо буд ки ман хостам як оҳанг ба ҷашни истиқлоли Тоҷикистон омода бисозам ва аз тарафи худам тӯҳфа тақдим кунам ба мардум. Баъд вақте дӯстҳо шунидан, касоне ки аз аҳли Тоҷикистон буданд, боз ифтихор бахшидан ва маро иҷоза доданд, роҳ доданд ки ман битонам дар ҷашни истиқлол, дар як ҷашни хеле бузург ва дар толори бузург ва ҳамчунон дар ҳузури ҷаноби олӣ иҷро дошта бошам. Баъд ман хушҳол шудам ва омадагӣ гирифтем ва тонистам дар онҷо иҷро бикунам ва хушбахтона ки хеле мавриди писандам қарор гирифт. Шумо ки ҳамчун ҳунарманд баҳри рушду истеъдоди худ Тоҷикистонро ҳамчун давлати амн ихтиёр кардед ва ба ин ҷо омадед, бештар бо кадом сарояндаҳои тоҷик ҳамкорӣ доред ва бештар санъати кадом ин сарояндаҳоро ба худ меписандед? Аз вақте ки омадем, воқеият ҳамагӣ хеле меҳр варзидан ва меҳмоннавозӣ кардан омадем. Бо тамоми аҳли ҳунари Тоҷикистон диду водид доштем. Албатта дар барнома теъдоди зиёде аз бахши ҳунар, ба хусус мусиқӣ ва албатта рақс, ҳамчунон дар онҷо як чанд вақт тамрин доштем, бо ҳам ҳамкор будем. Хотироти хубе ҳам аз онҷо дорем ва бо ҳамаишон ба иртибот будем ва дар ҷараён дига аз ҳисоби ҳунарӣ ма наметавонам ки ном бигирам, ҳамаишон беҳтарин ҳастанд, ҳамагишон аҳли ҳунар, тамоми кӯшишшон ҳамин аст ки як кор беҳтар бикунанд, яъне эҷодиёти беҳтар бикунанд то битонанд таваҷҷӯҳи мардумро ҷалб кунанд ва мардумро шод бисозанд. ҳамагишонро дӯст дорам. Биёед дар итмоми суҳбат як таронаи ҷаззоберо аз шумо мешунавем ва баъдан суҳбатамонро хотима мебахшем. Як оҳанги зиндаёд Аҳмад Зоҳир соҳиба ки албатта ман бозхонӣ карда будам ки хеле мавриди писанд қарор гирифт, امور ما براتون بخوانم. خب همش درد و همش رنج و همش غم، همین قسمت من بود از عالم. همش گوشه تنهایی نشستن، همه شاخه امید شکستن. بچه نشو ای دل، بچه نشو ای دل، عشق فراموش کن تا نشوی گمراه، حرف مرا گوش کن. بس دگر، بس دگر سوختن، شعله را خاموش کن، حرف مرا گوش کن. همه حرف یادش رفت، همه حرف یادش رفت، محبت ها یادش رفت، محبت ها یادش رفت، دیگر بر نمیگردد، دلم لانه درد است، دلم لانه درد است. بچه نشو ای دل، بچه نشو ای دل. تشکر زیاد، овозатон хаста набошад ва бори дигар сипосгузорем ки даъвати моро рад накарда ба ин ҷо ташриф овардед. Боқӣ ба шумо барору комёбиҳои навбанавро орзумандем. Саломат бошед. Ташаккур, ташаккур аз шумо ки маро даъват кардин, воқеият вақт гузоштин, ифтихор бахшидин. Хушҳол ҳастам аз инки бо шумо ҳастам, дар телевизиони шумо ҳастам ва дар Тоҷикистон ҳастам. Ташаккури зиёд, бори дигар хуш омадед. Саломат бошед. Дӯстони азиз, дар меҳмонии мо ҳузур доштанд сарояндаи хушсадо, сарояндаи ҷавону умедбахш аз давлати ба мо ҳамсоя, дӯсту бародар ва ҳамзабон Фаҳим Фано. Бахшҳои дигари барномаи мо идома дорад, моро ҳамроҳ бошед. Эстрима Биро номи нақлиёти ҳушманд аст, ки дар замони муосир бо тарҳи наву замонавӣ рӯи кор оварда шудааст. Биро аз тарафи ихтироъкорони итолиёвӣ пешниҳод шуда ихтироъ гардидааст. Ин нақлиёти хурдакаки чорчархаи дудара барои ду нафар ҷои нишаст дорад. Бояд тазаккур дод, ки ин ихтироъ аз тарафи ширкати Эстрима ихтироъ шудааст ва аз чӣ бошад, ки онҳо ба он номи ширкатро гузоштаанд. Чун имрӯзҳо дар роҳ хеле нақлиёт зиёд аст ва ҳар нафар бо сабаби тамбашавӣ роҳ ба кор ва ё ба мулоқот дер мемонад, махсусан дар Итолиё. Ба гуфтаи мутахассисон, ҳамин сабаб шуд, ки онҳо тасмим гирифтаанд, ки ин гуна нақлиёти хурди зебоеро омода намоянд, ки аз нақлиётҳои оддӣ ягон камӣ надоранд. Баръакс, ҳатто аз дигар нақлиётҳо вазифаҳояш зиёдтар аст. Аз ҳама асос, ин автомобил замонавӣ аст. Андозаи хурди он имконият медиҳад ҳавои муҳит зиёд ифлос нагардад ва ҳар шаҳре, ки қисми зиёди мардум ин гуна нақлиёт дорад, нисбатан тоза ва безарар аст. Дар баъзе давлатҳо, махсусан дар Итолиё, ин гуна автомобилҳоро наврасони аз синни 14 сола боло имкони истифодабарӣ доранд ва бе доштани шаҳодатномаи ронандагӣ истифода мебаранд. Бале, воқеан ҳам хуб аст, зеро новобаста аз оне ки ҳар нафар шаҳодатномаи ронандагӣ дорад ё не, метавонад аз ин нақлиётҳо истифода барад. Бараш 1 метру 3 сантиметр, баландиаш 1 метру 74 сантиметр мебошад. Дар вақтҳои лозими имкон доред қисмати болои онро кушода гузоред. Меъёри муайяни ҳаракаташ дар як соат 45 километр муайян шудааст. Iron Man Levitating Figure номи ин бозичаи ғайриоддӣ аст. Дар лоиҳаи як қаҳрамони филми амрикоӣ «Одами оҳанин» рӯи кор оварда шудааст. Ин бозича барои бозии кӯдакон пешниҳод шудааст, бо худ поя дорад, аммо бояд ёдовар шавем, ки бо қувваи барқ фаъолият мекунад. Ҳангоми онро бо нерӯ пайваст мекунед, худе ки бозича дар болои ҳамон пояи махсус дар фазо парвоз мекунад. Marvel Dancing Groot номи бозичаи навбатӣ аст, ки бо кӯдаки шумо метавонад бозӣ намуда, ҳатто ҳангоме ки овози мусиқӣ шунида мешавад, ба таври автоматӣ ба рақс медарояд. Дар натиҷа кӯдаки шумо бо он саргарм шуда, ба бозӣ машғул мешавад ва шумо имкон доред, ки ба корҳои дигари худ машғул шавед. Баландии ин бозича 33 сантиметр мебошад. Ин бозича аз тарафи ширкати Hasbro рӯи кор оварда шудааст. Iron Man USB iFlash Drive чунин унвон гирифтааст ин USB, ки ғунҷоиши 12 мегабайтро дорад. Намуди зоҳириаш аҷиб аст, аз металли пурқувват рӯи кор оварда шудааст, ҳатто тар ҳам шавад, фарсуда намешавад. Аз тарафи ширкати Фан